сафири Украина дар Тоҷикистон 10 октябр дар нишасти иқтисодӣ дар Хуҷанд хост парвози ҳавопаймоҳо байни Душанбеву Киев барқарор шавад. Виктор Никитюк мегӯяд, ҳамкориҳои иқтисодиву тиҷоратии кишвараш бо Тоҷикистон солҳои ахир густариш ёфтааст ва ба парвозҳои мустақим ниёз аст. робитаҳои мустаҳками соҳибкорони кишварҳои мо аҳамияти муҳим доранд. вобаста ба ин мехостам аҳамияти барқарор кардани ҳадди сайри мустақими миёни Тоҷикистон ва Украинаро қайд намоям. ба таъкиди Виктор Никитюк, Украинаву Тоҷикистон барои рушди ҳамкориҳои иқтисодӣ имкон ва зарфиятҳои бузурге доранд, ки ҳанӯз ба қадри кофӣ истифода нашудааст. нерӯгоҳи норак шукри худо чанд даҳсола боз бо таҷҳизоти украинӣ кор мекунад. албатта мо онро таҷдид мекунем. наметавонад бо як техника муддати тӯлонӣ кор кунад. барои ман ифтихор аст, ки дар чунин иншооти стратегӣ мутахассисони мо ҳам кор мекунанд. аллакай таҷҳизоти навро насб карданд. ҳамкориҳои мо дар самти гидроэнергетика бисёр хуб аст. соли 2017 гардиши савдо байни ин кишварҳо ба $35 миллион расидааст, ки аз солҳои қаблӣ зиёд аст. моҳи ноябри соли ҷорӣ нахустин чархаи роғун, ки дар Украина сохтаанд, ба кор оғоз мекунад.